ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созаи хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. имрӯз чӣ хеле десем барои шуморо бо як навори зури дига тайёр кардем бардро. дар ин видео ана заминҳои фурӯшӣ ҳастаи хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон мешавад. видео имрӯзаро то охиша тамошо кунем бардро, боварӣ дорам ки шумо 100% маъқул мешавад. аз ки ҷое ки хона, замин, квартира дар кораи дар шумо дар комментария бинависед, ман насиб иншоалло арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам бардро. ва агар ягон кас хонаҳай, мошинай, чизе ки барои фурӯш дорем бардро, инами рақамҳода танҳо дар WhatsApp бинависед. мо дар видеоҳои оянда насиб иншоалло чизеро ки ироӣ мекунем бардро, мо рекламаш мекунем. ва ҳам як дона лайки бепла ҳаётон наброрен, касе меҳмонен, подписатсия кунен. мерем остоста. дӯстони азизи бародаре десен, и бародар дар шаҳри Бохтар, ана пештара Қурғонтепа, дар телефон бозорш мақсад кор мекуна. телефонҳои нав дора, телефонҳои кӯҳна дора, мақсад нархи навои телефона мисол мефаҳмед, канал дора ютубда. ана метавонен ки бародаро телефонҳои кӯҳнаро барен, мисол болои сум бутен, телефони нав бута шумода. ами канал дора бародаро, ами бародар дар комментария закрепит кардагим каналша, марҳамат, мисол касера мефора ки нархи навои телефона бифаҳма, ё мисол ами видеои ам бародара гӯш куна, дар комментария каналша закрепит кардагим, бурен тамошо кунен. ҳозир бо суроғаша худаш гап мезана. мардара апау фароз мо дар шаҳри Бохтар мебошем, дар телефонбозори кӯчаи Баҳор мегӯянд, ҷара кадом намедонам, бачаҳо анҷа бия, шумо телефон биёрем, болои сум мутен, телефонтон алиш мекунам, я 6 моделҳои нав витагим дар борашон гап мезанам. я дона лайк бефла бикунем бачаҳаку дар панои худо бошед. дӯстони азиз, бо як бор дига мегӯмтон ки канали ами бародар дар комментария закрепит кардагиам. мегзарем ба хонаҳои фурӯшӣ. бардорои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пештара Қурғонтепа, дар 4 сотиқ замин 3 дар хона кардагиай. шаҳри Бохтар наздики Қараболо гуфтагиай. хона ремонт кардагиай мега, ана соҳиби хона гуфтагиай ки бардорои хонаи фурӯшӣ арзон дар шаҳри Бохтар наздики беморхонаи Қараболо, диван, кресла, кондитсионер навай ба ҳама чизу чораш метем хонара. нархиш 380 000 сомонӣ мега, бо арзона мешава. бародаро марҳамат на, мисол ба ҳама чизи чораш хонара мефурӯхтиян, нархиш 380 000 сомон. дар шаҳри Бохтар бародаро номерои телефонаш аст, маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азиз, мегзарем ба хонаи навбатӣ, ҳозир хонаҳоро гап мезанем, баъд квартираҳо мегзарем. бо диққат хушрӯяка гӯш кунед. бародарои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, тарафи гравзавод бидай, 3,6 сотиқ бидай бародаро, 3,6 сотиқ, қариб 4 сотиқ бигем мешава. 4 дар хона, як калидори 10 метра дора, ремонтиш ана шкатур, монтажи свеча кардагиян, стяжкаи полшам бародаро кардаги бидай, ҳоҷатхона, ҳамом дора, ову свет ҳастай, овуш шаҳрияй мегам, пастаяни мақсад кор мекуна. гирди хона маҳкамай бародаро, нарша $300,000 мега, ба сомонӣ ҳисобиш кардем, 337 000 сомонӣ мешида бародаро. бо мисол касе харидор бошен арзонам мешава, ё ба квартира дар шаҳри Душанбе алишам мешидай. хулоса ина номерои телефонаш, маълумоти бештара занг мизанед. бародаро мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. бародаро ана хонаи фасон, хушрӯ гӯш кунед ки хонаи зурай, наршам хай нархи созай. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, шаҳраки Чкаловста бидай, 6 сотиқ заминда 6 дар хона кардагиай. соҳиби хона мега ки хонаҳо ремонтиш навай, ҳоҷатхона, ҳамом дора, ҳуҷҷат 100%, ову свет ҳаст. гирди хона бародаро маҳкамай, нархша 730 000 сомонӣ мега. 730 000 сомон, бо мисол касе харидори аниқ бошен арзонам мекуна. хонаи хуб айне ки бародаро дар шаҳри Хуҷанд, шаҳраки Чкаловс, 6 сотиқ замин, 6 дар хонаи фасон ай, нигаҳ ки чӣ хел хонаҳои хушрӯай. 730 000 сомон. ина номерои телефонаш, марҳамат, занг бизанед. бародаро мегзарем ба 4 эълони имрӯза. ҳамун масъалаи лайкҳоро фаромӯш накунед. касе ки меҳмонен, подписатсия кунед, то аз наворҳои нави мо бохабар бишен. раҳмат барои дастгиритон дӯстони азиз. бародарои хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ана бахш бародаро дар ноҳияи Фархор бидай, 5 сотиқ замин, ана хонаи барак кардаги бидай, 5 сотиқ замин хулоса. нами хонаи барак, мисол хайт резоша мечаспонӣ, медрои зиндагӣ мекунӣ. нархиш 60 000 сомонӣ мега.
$60,000 не, $60,000 ина номерои телефонаш занг бизанед. дӯстони азиз, бисёрат замин гуфта буден ай шаҳри Ҳисор бардорои на замини арзона кайне ки нархи шуай мақсад касе ки сум дорен бигирен мақсад хона кунен ҷои хубае. замини фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор 7 сотиқ замин дора. соҳиби замин мега ки ана замин дар шаҳри Ҳисорай ана дар шаҳри Ҳисор қарор дошта мега пеши бочкаи баряқ 7 сотиқ замин ҳуҷҷат 100%. харидори аниқ занг бизана бо камтарак савдо ҳам мешава. чӣ хеле гуфтум бардоро 7 сотиқ замин дар шаҳри Ҳисор нархиш $44,000 мега. чӣ хел нархи зурае занг бизанед. бардоро мегзарем ба хонаи навбатӣ. дар комментария дар видеои пешина бардоро нависта буданд ки аз ноҳияи вахш ягон хонаи арзон биё. бардоро ина хонаи фасон айне ки бовар ки ҳамин сум мешид ози мехаридемаш бовар ки не ки хубай нархиш. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи вахш бардоро 8 сотиқ заминда 4 дар хонаи фасон кардагӣ айне ки қариб детаҷа бигем мешава. 4 дар хонаи мақсад ремонтиш коробка ана 8 сотиқ замин 4 дар хона дар ноҳияи вахш чӣ хеле гуфтам нархиш $140,000 мега. номерои телефонаш ҳаст, марҳамат занг бизанед. ба фикри моли фурӯхташ чун? бардоро мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. тамошо дорен охи квартираҳо да гузаштем бардоро касе тамошо кардесай бигав ака тамошо кардесам давом мешуде. бардоро чӣ хеле гуфтам мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ана ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага дар 5 этаж қарор дорад 25 квадратни метр 46 микрорайон да будай. домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мега ки хона дар ҳолати хуб қарор дорад. ана қатъи ҳамаи чизи чораш мефурӯшем. нархиш $120,000 мега. $120,000. ина номерои телефонаш марҳамат касе харидорен я занг бизанен бипарсен чӣ хеле вазъияти хона. дӯстони азиз, мегзарем ба квартираи навбатӣ. квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар райони Кушониён навистагиай. як хонага дар 5 этаж қарор дорад 30 квадратни метр домои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки ана квартира дар ҳолати хуб қарор дорад ягон камбудӣ надора ҳуҷҷатош тахтай харидори аниқ бошен ба занг бизанен ана беҳуда занг назанен гуфтагиане ки нархиш $115,000 мега арзонам мекадай. шаҳри Бохтар райони Кушониён бардоро хай занг мезанен мисол маълумоти аниқша мегирен чӣ хелай нархи навош занг бизанед. бардоро мегзарем ба ниҳум эълони имрӯза. касе ки тамошо кардесем бардоро ам лайкҳоране ки фаромӯш накарда бошем бо. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд як хонага дар 1 этаж қарор дорад 20 квадратни метраи 31 микрорайонаш дабдай. домои пешинаи бардоро хона ремонташ ана миёна бигем мешава. хай ремонт надора мегава хай ремонтиш миёна бигем мешава. номерои телефонаш хай ҳастай мисол бояд занг мезанен мепарсенае ки мисол чӣ хеле ремонташ ана нархиш $70,000 мега. $70,000 дар шаҳри Хуҷанд як хонага дар 1 этаж будай. арзон мешава алиша мешидай. номерои тоҷикистонай бемалол занг бизанед. бисёри бардорои мо нависта буданд ки ай шаҳри Кӯлоб ягон квартира мода биё. бардорои ина квартираи арзон айда сатен касе ки сум дорен гӯш кунен. квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб як хонага дар 1 этаж қарор дорад 50 квадратни метраи 10 микрорайон шай. домои пешинаи хона ремонт кардагиай. соҳиби квартира мега ки квартира дар шаҳри Кӯлоб 10 микрорайонаш да қарор доштай ана қариби супермаркети Гулҷаҳон кӯчаи Шамсиддини Шоҳин ана 2414 садиқ мактаб бозор наздикай транспорт 24 соат ҳастай. нархиш $125,000 харидори аниқ бошен мисол арзонам мешидай. занг бизанед харидоро. бародарои ҷон мегзарем ба квартираи навбатӣ. квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Ҷайҳун пештара Қимсангир.
сехонага дар 3 этаж қарор дорад 55 квадратни метр номои пешина хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ дар маркази ноҳия 3 ҳуҷрага бардро чӣ хеле гуфтам дар 2 этаж ана ҳамом ҳоҷатхона дора мисол отделнияи ҳамом ҳоҷатхонаш як анҷомхонаи дига ҳам доштае нархиш 150 000 сомонӣ мегӯяд. сехонага дар ноҳияи ҷайҳун пештарақам сангир 150 000 сомон. нархи созайне ки бардро занг бизанед харидоро. бардро мегзарем ба 12 элони имрӯза. хаста набошен, бефара нашида бошен ба бардро. айга пойма. шухӣ мекунам бардро. дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор 4 хонага дар 4 этаж қарор дорад 78 квадратни метр дом бардро навастройка хона ремонт кардагиай. соҳиби хона мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ дар назди стадиони марказӣ ноҳияи Фархорай. хона дар 4 ошёна будай бо тамоми ана таҷҳизотҳош ба 4 ҳуҷра ва 4 балкон доштай нормални ремонт доштай бардро ови нӯшокӣ то мисол 4 этажа мебаромадай алиш ҳамеша ба хонаи заминӣ 4 хонага бардро дар 4 этаж дар ноҳияи Фархор чӣ хеле гуфтам нархиш 150 000 сомонӣ. занг бизанед. бардро мегзарем ба квартираи навбатӣ. анаи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархиш неки нормалния бардро хушо гӯш кунед. квартира фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага дар 5 этаж қарор дорад 36 квадратни метр Фирдавсӣ пост Чинтепа ҳамин территорияда будай бардро дом навастройкай ана соҳиби квартира мегӯяд ки як хонага 36 квадрат дар 5 этаж қарор дорад пеши пости Чинтепа монтаж шкатур кардагиай. мактаб наздикай бардро дом дар мисол қариби роҳи калон будай дом без ремонт коробкай нархиш 125 000 сомонӣ. занг бизанед маълумоти бештара бигиред. дӯстони азизам ибад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза касе ки то охири видеора қатима тамошо кард дар комментария рақамия гап нависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима чақчақ карда тамошо кардед ва агар видеои имрӯза шумода маъқул шуда боша ҳамин як дона лайки бепала биҷиқед касе меҳмонед подписатсия кунед агар битонем бардро ҳамин видеора дар имо чи сайте дорем поделитсия кунед. раҳмат бори дигар барои дастгиритон. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. бардро худона эҳтиёт кунед. хайр.